тақдими тӯҳфаҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шоҳасари безаволи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ Шоҳнома дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ оғоз гардид. ёдовар мешавем, ки Нихтоми Наҷиб ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардидааст. ҳадафи он пеш аз ҳама эҳёи ҳофизаи таърихӣ, густариши худшиносию худогоҳии миллӣ ва таҳкими эҳсоси ватандӯстию ватанпарастии мардум ба хусус наврасону ҷавонон мебошад. шоҳасар дар 2 ҷилд ва бо теъдоди 1 млн 700 000 нусха нашр шудааст. мавриди зикр аст, ки дар доираи иқдоми фарҳангпарваронаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси мазкур амалӣ гардид, ки аз ин тӯҳфаи сарвари давлат сокинони ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ хело хушҳоланд. масъулин ҳангоми тақдими китоб ба сокинони ҷамоати деҳоти ноҳия иброз доштанд, ки чунин ғамхории пайвастаи президенти кишвар ба тарбияи ватандӯстии ҷавонон, эҳёи арзишҳои миллӣ ва таҳкими худшиносии фарҳангии ҷомеа заминаи мустаҳкам мегузорад. гуфта шуд, ки тақдими Шоҳнома аз ҷониби сарвари давлат на танҳо рамзи арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанги пурғановати халқи тоҷик, балки нишонаи муҳаббати бепоён ба ҳар хонаводаи Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ин иқдоми арзишманд дар дили ҳар сокини мамлакат эҳсоси ифтихор аз гузашта ва масъулият барои имрӯзро бедор менамояд. шоҳнома на танҳо ёдгории нодири адабӣ, балки мактаби бузурги ахлоқӣ, ватандӯстӣ ва хиратпарварӣ мебошад. чунин чорабиниҳо дар баланд бардоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва тақвияти ҷаҳонбинии насли ҷавон нақши муҳим дорад.